Салом дӯстони арҷуманд, ҳамдиёрони азиз. Привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на наш урок. Дарси 27 аст аз силсила дарсҳои русӣ дар 99 рӯз. Дарси гузашта дар хотир дошта бошед, инҷоро гирифтем дар бораи ударение буд ва дар бораи ҳамсадоҳои мулоим ва ҳамсадоҳои дурушт ё ки ғафз бигем буданд. Хоб имрӯз дарси 27 аст гуфтем, идома медиҳем аз инҷо, аз тамрини рақами 3. Прослушайте диалоги, гӯш кунед гуфтугӯҳоро, муколамаҳоро, затем прочитайте их и составьте аналогичные. Ва сипас онҳоро бихонед ва чӣ кунед, аз пеши худтон ба монанди ҳамин гуфтугӯҳо, муколамаҳо, бигем ки муколамаи нав ташкил кунед, ба ҳаминҳо монанд. Завтрак утром, яъне субҳона дар саҳар аст. Субҳона яъне ҳамон хӯроки саҳарӣ дар саҳар аст. Да, утром, бале, дар саҳар аст. Обед вечером, яъне ва хӯроки нисфирӯзӣ дар бегоҳ аст. Нет, обед днём. Нет, обед днём. Днём, яъне на, хӯроки нисфирӯзӣ дар рӯз аст. Скажите сейчас перерыв. Скажите сейчас перерыв, яъне лутфан бигӯед, скажите бигӯед ҳозир танаффус аст, ҳозир танаффус аст ё ҳозир масалан таътил аст. Нет, сейчас урок. Нет, сейчас урок. На, ҳозир дарс аст, яъне ҳозир дарс рафтеста. Хоб, извините, где ваш билет? Извините, где ваш билет? Бубахшед, чиптаи шумо куҷост? Бубахшед, чиптаи шумо куҷост? Вот он, пожалуйста. Вот он, пожалуйста. Ана вай, марҳамат. Где ваша виза? Где ваша виза? Где ваша виза? Раводиди шумо куҷост? Вот моя виза. Ана визаи ман. Хоб, тамрини 4. Прочитайте слоги с твёрдыми и мягкими согласными. Мегӯяд ки ҳиҷоҳоро бо ҳамсадоҳои дурушт ва мулоим бихонед. Масалан ин га масалан як ҳиҷо мешавад, ко як ҳиҷо, ху як ҳиҷо масалан. Ва ҳамин боз ба ҳамин ҳарфҳо мешавад ки инҳоро бо ҳамсадоҳои мулоим, яъне ҳамчун ҳамсадои мулоим масалан хонем. Нигоҳ кунем, га яъне шуд ҳамсадои ғафз. Га, го, гу, ка, ко, ку, ха, хо, ху. Аммо ги аллакай мулоим шуд. Ги, ки, ке, ги, ге, ки, ке, хи, хе. Хоб, дар ин ҷо нигоҳ кунем, боз ҷудогона овардагиашон. Масалан ги, ки, хи, ге, ке, хе. Инҳо мулоиманд ҳамаш. Ги, ки, хи, ге, ке, хе. Хоб, слушайте, повторяйте, читайте, гӯш кунед, такрор кунед ва бихонед. Хоб, ин ҳамон мавзӯи ударение аст. Хоб, мехонемаш. Баъзе калимаҳо шояд ки нав бошанд дар инҷо. Инҷо калимаҳое ҳастанд ки аз ду ҳиҷо иборат аст ва ударение дар ҳиҷои якум аст. Инҷо калимаҳое ҳастанд ки аз ду ҳиҷо иборат аст ва ударение дар ҳиҷои дуюм аст. Инҷо калимаҳое ҳастанд ки аз 3 ҳиҷо иборатанд, ударение дар ҳиҷои мобайн аст. Инҷо калимаҳое ҳастанд ки аз 4 ҳиҷо иборат аст ва ударение дар ҳиҷои охирон аст, яъне ҳиҷои чорум. Хоб, денги маблағ, пул, денги маблағ, пул. Хоб, химик, масалан химия, ҳамон фанни химияро мегӯям ё ки кимиё, ва химик мутахассиси соҳаи химия, яъне химикдон, кимиёдон масалан. Кимиёдон ё ки химикдон масалан мутахассиси соҳаи химия. Хоб, кино. Хоб, дигар кино дар забони мо шумо низ кино мегӯям, баъзе вақт филм мегӯям. Ҳар душ забони русӣ қатъиян, яъне дар забони русӣ филм низ ҳаст. Шояд дар забони русӣ аз англисӣ гузашта бошад, дар англисӣ низ филм мегӯям. Киоск яъне дукон мешавад. Дукон яъне як аз мағоза хурд, як
مثلا شاید که جایی هست که 2 در 3 2 در 2 مثلا اون رو کیوسک میگن. کیتای یعنی خیتوی. پکین یعنی پایتخت خیتوی. خب بیولوگ یعنی متخصص ساحه بیولوژی، متخصص ساحه بیولوژیا. بیولوژیا یک فن است و بیولوگ متخصص ساحه بیولوگ. کینوتئاتر خب در تاجیکی نیز کینوتئاتر میگیم. خب наш кинотеатр, кинотеатри мо. Наш киоск, дукони мо. Наше кино яъне кинои мо. Ё кунем ҷа кино ахираш о дорад, средний род шуд, ба ҳамин хотир наше омад. наше аллакай ҷонишинҳои соҳибӣ низ тағйир ёфтанд. Это моя страна Китай. Это моя страна Китай. Ин кишвари ман Хитой аст. Вот мой город Пекин. Ин шаҳри ман Пекин аст. хоб камтар дигар бигирем. Чанд дақиқаги вақт дорем? 3 дақиқа дигар вақт. хоб ҳаминҷаро мегирем, баъд ба ҳамин дарси имрӯзаро ба поён мерасонем. Читайте и показывайте на карте те страны и города, о которых читаете. Мегӯяд бихонен ва нишон диҳен дар харита дар бораи он кишварҳо ва он шаҳрҳое ки шумо хондед. хоб это моя страна Россия. Это моя страна Россия. Ин кишвари ман Россия аст. хоб а где ваша страна ва кишвари шумо дар куҷо аст? хоб дар инҷа гуфт ки нишон диҳед. хоб ин ҳамин Россия аст. яъне Россия аз инҷо оғоз мешавад то яъне ин тараф инҷа. яъне яке аз кишвари федератсияи калонтарини рӯи дунё аст, яъне Россия. Вот моя страна Китай. хоб ин кишвари ман Хитой аст. А здесь Пекин. Это мой родной город. А где ваш родной город? хоб ин кишвари ман Хитой аст. инҷо Пекин аст. ин шаҳри аслии ман аст. хоб родной аслӣ мешавад, модари шаҳри аслӣ. Масалан агар родной язик бигӯем, забони модарӣ мешавад. родной город шаҳри аслӣ, дар асл дар ҳамҷо таваллуштагӣ масалан. А где ваш родной город ва шаҳри аслии шумо куҷост? хоб Пекин инҷост. Китай яъне Хитой инҷост ки тоҷикистони азизи мову шумо низ ҳамсарҳади Хитой ҳастем. хоб тақрибан тоҷикистон дар ҳамин ҷоҳо аст. дар инҷа агар хато накунем тақрибан ҳамин ҷоҳода аст, аммо дар харита наомадааст. хоб вот он яъне Москва мой родной город. хоб дар он ҷа пурсид ки шаҳри аслии ту дар куҷост? гуфт ки ана вот он ана вай Москва яъне Москов шаҳри аслии ман аст. хоб покажите на карте вашу страну и ваш родной город. мегӯяд ки кишвари худатонро ва шаҳри аслии худатонро дар харита нишон диҳед. хоб мо дар харита нишон додем ки тоҷикистон тақрибан ана ҳамин ҷоҳода ҳаст. хоб бо ҳамин дарси имрӯзаро ба поён мерасонем. хоб то тамрини рақами 6 омадем. аз дарси оянда аз тамрини рақами 7 оғоз мекунем. чӣ гуфтед? аз дарси оянда худаш дарси 28 мешавад. дарси 28 аз инҷо шурӯъ мекунем. хоб дӯстони гиромӣ, ташаккур барои тамошо ва иштирок ва дастгириётон. ягон пешниҳод гуфтанӣ дошта бошед, метавонед дар зери ҳамин навор нависед ё дар зери ҳар як навори мо суроға ё унвони Instagram мавҷуд аст, метавонед муроҷиат кунед. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор, до следующего урока.
До встречи. Пока-пока.